китоби шарҳи ақидаи таҳовӣ дарси ҳафтум бисту ҳаштум ба тамоми ашёи мазкур имон меорем ва яқин мекунем ки ҳама ин аз ҷониби парвардигор аст бисту нуҳум ва албатта муҳаммад бандаи писандида ва паомбари ихтиёршуда ва ихтиёр кардаи ӯст یعنی محمد صلی الله علیه و سلم یکی از مشهورترین نامهای بزرگ می باشد. از جهتی در برگیری این اسم خسلت های بالای, بالای انسانی را صاحبش را برای خسلت های ستایش و تفصیف می نماید. از جهتی در برگیری این اسم خسلت های بالای انسانی را صاحبش را برای خسلت های ستایش توصیف می نمایند. این اسم نام آخرین پیامبر الهیست. ки аз бузургтарин ва поктарини насаби араб ба дунё омадааст ӯро муҳаммад ибни абдуллоҳ ибни абдулмуталиб меноманд убудияту бандагӣ бузургтарин мақомҳо барои инсон маҳсуб мегардад чуноне ки аллоҳ мефармояд пок ва муназза аст парвардигоре ки дар шаби муборак бандаи худ мҳаммад вм ро аз масҷидулҳаром ба масҷидулақсо сайр дод дар ҳақиқат алло таоло муҳаммад сол всм ро аз беҳтарин махлуқоташ ихтиёр кард бар ҳама мардум фазилат ва бартариаш додааст ва бешак ӯ паёмбари муқарраб ва ихтиёр шудааст ки алло таоло ӯро барои охирин рисолат ва паёми худ интихоб намудааст бузургтарин ва шарофтарин китоби осмониро бар ӯ нозил сохтааст ва албатта ӯ мҳаммад с вм хотами паёмбарон ва маҳбуби парвардигори ҷаҳониён мебошад 3м ҳама даъвои набуват ва паёмбарӣ баъд аз муҳаммад с вм инҳирофу гумроҳӣ ва ҳавову ҳаваси шайтонист яъне муҳаммад с вм охирин паёмбари илоҳӣ мебошанд чӣ тавре ки аллоҳ таоло фармудааст нест муҳаммад падари яке аз мардони шумо валекин ӯ расули аллоҳ ва хатъкунандаи паонбарон мебошад ва ӯ вм бештарини мардум аз рӯи хавфу тарси парвардигор бар ҳезгортарини эшон ба шумор мерафт чуноне ки он ҳзрат с вм фармудааст ман тарсандатарини шумо ба ҳудуд ва аҳкоми алло таол мебошам ва низ аз паомбар с всам сарвари анбиё ва паёнбарон мебошанд чуноне ки фармудан ман сарвари фарзандони одам мебошам ва аз ин ҳеҷ фахру сарбаландӣ намекунам ҳамчунин ӯ бузургтарин махлуқот ва маҳбуби парвардигори оламиён мебошад ки парвардигор барои рисолати осмонӣ ихтиёр кардааст ва худ муқарраб ва наздик гардондааст зеро паомбар с вм дар ин маврид чунин мефармоянд парвардигор чӣ тавре ки иброҳимро дӯст гирифта буд маро низ дӯсти худ қарор додааст ҳама идиои набувват ва паёмбарӣ баъди паомбар с л всм инҳироф ва гумроҳӣ ҳисоб мегардид бинобар ин касе ки аз расули аллоҳ с вам барои худ ё барои дигарон даъвои паёмбарӣ кунад кофир мешавад ҳамчунин касе ки ӯро дар ин амр тасдиқ ва бовар намояд кофир мегардад балки ҳар касе ки дар ин амр шакку гумон намояд дудила шавад низ кофир мегардад зеро ин бандаи муъмин чунин имон меоварад ки баъди муҳаммад сли л вм ҳеҷ паомбаре нест бале шояд баъд аз паомбар и а вм даъвои дуруғгӯ биёяд ки ӯ даъвои паёмбарӣ намояд ва эҳтимолан баъзе корҳои ғайри оддӣ анҷом диҳад ва пайравоне низ дар атрофи худ ҷамъ намояд вале ӯ ба дароза накашида расфо мегардад ва кораш ба ҳеҷ ҷое намерасад зеро ин тамоми касоне ки баъди паомбар сл л л всам даъвои набувват ва паёмбарӣ кардан ба ҳамин сарнавишт гирифтор шуданд و او محمد صلی الله علیه و سلم به حقیقت و هدایت و نور روشنایی به سوی تمام جن و مردم فرستاده شده است یعنی در حقیقت پیامبر صلی الله علیه و سلم بزرگترین پیامبران بوده رسالت او همه این سو جن را در بر میگیرد همه پیامبران پیش از او فقط به سوی قومهای خود فرستاده شده بودند ولی او به سوی تمام مخلوقات این سو جن фиристода шудааст чӣ тавре ки аллоҳ мефармояд вана фиристодем туро магар аз рӯи раҳмату меҳрибонӣ барои ҷаҳониёнии ҳамчунин паомбар мегӯянд ва паёмбарони пеш аз ман фақат ба сӯи қавмаш фиристода мешуд вале ман ба сӯи тамоми мардум фиристода шудам воқеан алло таола ӯро ба ҳақиқат ва ҳидоят фиристодааст воқеан алло таоло ӯро бо ҳақиқат ва ҳидоят фиристодааст ҳамчуноне ки фармуд ало таола паёмбараш мҳаммад м ро бо ҳидоят ва дини ҳақ фиристод то ӯро барои тамоми динҳо пирӯз гардонад агарчанде кофирон аз ин кор нохуш шавандин алло таола ӯро ба нуре ки ба роҳи рост ҳидоят менамояд фиристодааст чӣ тавре ки аллоҳ мефармояд агар ҳақиқат аз тарафи парвардигор бароятон нур ва китоби возеҳу равшан омадааст аз ин рӯ қуръон ҳамон равшаниест ки ба роҳи рост ҳидоят ва роҳнамоӣ мекунад ва инчунин нур ва шифои дилҳо мебошад хулоса паомбар с вс ҳамон расули ихтиёршуда ҳастанд ки парвардигор он касро ба сӯи ин суҷин бо ҳидоят ва дину оини ҳақ фиристодааст ва паомбар соли ао алам аз охирин паёмбарон ҳастанд ки баъд аз он кас ҳеҷ паёмбаре намеояд